салом алейкум. Я борига мардими шарифи Тоҷикистон. Умедворам хуб ҳастед. Видеообращение ма именно барои Додоҷон бо лақаби Додик. Додоҷон, Додик. Мо медонем ки ту алкаш ҳастӣ, маълум аст. Мо мехоҳем ай даҳани худат бишнавем ки ту на самом деле психи, девонаи. баъд охирон эфиршон вақте ки тура биромадан гуфтан як алкаш одамаи дар ҷогаш мемеза ба гуфтаи наздиятиҳои террористҳо запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон кроме Европа. Психот гуфтан, девонат гуфтан, ҳатулот гуфтан, мирғат гуфтан, чумот гуфтан, кончинит гуфтан. баъд эфираш мардум занг зада хай гуфтан ки ҳурмат кунен и мусафеда Муҳаммад Иқбол гуфтай ма дар даҳанаш ридагиям. Ладно, мо мехоҳем ки ҳақиқата бифаҳмем. На самом деле это Додик. Девона это ё ки не? Мо мардими ғариби тоҷик мехоҳем ай даҳани худат бишнавем. Девона будан та.